60 нафар ҷавонони фаъол дар кӯчаву бозор, мағозаву нуқтаҳои савдо барои тақсими ниқоб ва варақҳои иттилоотӣ баромаданд. ҷавонони фаъолро намояндагони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ҳамроҳӣ намуданд. Ихтиёриён дар назди боғи ба номи Камоли Хуҷанде ҷамъ омада ба гурӯҳҳо тақсим шуданд. Якчанд гурӯҳ корҳои фаҳмондадиҳиро аз назди театри Камоли Хуҷанде оғоз намуданд. онҳо ба одамон дар бораи пешгирии бемории коронавирус маълумот доданд. ҳамчунин ниқобҳои муҳофизатеро низ дастрас намуданд. раиси кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд Наим Малик Исломӣ гуфт, ки ин аввалин аксияи тарғиботӣ нест ва то имрӯз зиёда аз 3000 адад ниқобҳои муҳофизатӣ аз ҷониби ташкилотҳои ибтидоӣ ва аз ҷониби кумиҷроия ба аҳолӣ тақсим карда шудааст. Наим Малик Исломӣ афзуд, ки гарчанде дар шаҳри Хуҷанд гирифторони ин вирус кам гашта бошанд ҳам баҳри ба пуррагӣ аз байн бурдани беморӣ бояд дар якҷоягӣ муборизаро бурдан лозим меояд. барои безарагардонӣ ҳаматарафа кӯшиш кардем. якчанд маҳаллаҳо бо кӯмак расониди безарагардониҳо ҳаматарафа саҳми босони худро гузоштем ва имрӯз ҳам ҳозир ага 500 нафар бо ниқоб оварда 500 адад овардем. ҳамин нуқтаҳои савдо ва гурӯҳҳо тақсим карда боқӣ буда он шахсоне ки ниқоб додоранд албатта бо таъмин. Муталиб Маҳмудов донишҷӯи донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров аст. ӯ яке аз ҷавонони фаъоли вилоят буда барои пешгирии COVID-19 саҳми худро гузошта варақаҳои иттилоотӣ ва ниқобҳои тиббӣ тақсим мекунад. Муталиб Маҳмудов мегӯяд, ки барои пешгирии коронавирус сарҷамъона мубориза бурдан лозим меояд, то аз ин вируси марговар кишвар раҳоӣ ёбад. ҳадаф аз баргузории ин аксия пеш аз ҳама огоҳ намудани мардум аз вазъи имрӯза фазоест, ки аллакай давраи дуюми паҳншавии бемории сироятии COVID-19 оғоз шудааст. барои ҳаминам аз он ҷиҳате ки имрӯз баъзе шаҳрвандон бениқоб дар кӯчаву хиёбонҳо гашту гузор мекунанд ва барои риояи оддитарин қоидаҳои гигиении шахсӣ ҳастанд бархе аз шахсоне ки беэътиноӣ зоҳир мекунанд. ҳадафи мо огоҳ намудан аст. ҳамчунин 15 нафар табибон аз маркази саломатии рақами 1 шаҳри Хуҷанд низ баҳри пешгирии коронавирус дар дигар минтақаҳои шаҳри Хуҷанд баромада зиёда аз 500 адад варақаҳои иттилоотиро тақсим намуданд. намояндагони шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд якҷоя бо ҷавонони фаъоли донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар ҳудуди микроноҳияи 19 корҳои фаҳмондадеҳӣ гузаронида ба ашхосони бениқоб ниқобҳои тиббиро ройгон тақсим намуданд. ҳамчунин дар нуқтаҳои савдо, марказҳои хизматрасонӣ ва барои ронандагони воситаҳои нақлиёт корҳои фаҳмондадеҳӣ гузаронида шуда ниқобҳои муҳофизатии ройгон дастрас гардид. гузориши Саид Мухтор Саиданвар, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.